аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, роман. идома. ливонро огарди ожангҳо дар кунҷи чашмҳо жарфтар гашт. дар нигоҳаш намои дилтангӣ ба пайдо омад ва ронандаи булдозер чизе гуфт ва ба нор нигоҳ накарда сӯи экскаватор рафт. ронандаи булдозер таҳсигорро бо ду ангушти калону ишора дошта берун андохт. таҳсигор чун тир ба санги канор зад ва як даста шарор аз он берун ҷаст. мард ин манзараро дид, аммо тархи рӯяш дигар нагашт. моторро фаъол кард ва мошин пиндори навбат ба пасаш лагат зада буданд ки аз ҷо ҷаст пеш омад. шодони шаҳид ки лаҳзаи охир бо меҳрафрӯзу нор дур рафта буд, дубора пеш омад. каландро болои сар овард ва онро ҷумбонида ба ронанда таҳдид кард. булдозери зард аммо ҳамоно пеш мерафт. танҳо ин дам меҳрафрӯз пай бурд. ливон ба ронанда фармони аз инҳо гузашта ба яланг расиданро дода буд. меҳрафрӯз ҳарчи нерӯ дошт, муаллим гӯён фарёд кашид. сӯи ӯ давид ва он дам ки дандони шада пои шодонро мегирифт, ба ӯ расид. каланд аз дасти омӯзгори пир рафтид. худ канор парид, ба замин зад ва ғелида аз булдозер дур рафт. ҳангоме ки сари по шуд, ба назараш намуд ки манзараи даврубар шакл дигар карда буд. сатҳи замин раҳ мерафт, гӯё ки болову поин меомад ва дар ин миён булдозери зард дар шонаи мавҷе хашин нишаста буд, ки гоҳе пайдо мегашту гоҳе нопайдо ва шигифтангезтар аз ин. ливону нори нард низ ин гуна пешу пас мерафтанд. ошуфта ба чизе ишора мебурданд. даст ба сӯи булдозер дароз баҳс мекарданд, вале ин овозашонро намешунид. садои дигар низ ба гӯшаш намерасид. пиндор танаш дар мурдоб ғарқ гашта буду, вай ин ҳамаро аз жарфнои он медид ва метарсид ки чанди дигар чунин бимонад, агар нафасаш мегардаду мемирад. талош мекард чизеро ба ёд орад ва ба худ мегуфт ки агар ин кор даст диҳад, мурдобу тарсу сукут аз миён меравад. роҳи нафасаш бозу гӯшҳояш соз мешаванд. булдозери зард даври худ чарх зад ва рӯ ба офтобгар кард. ин саҳар садои ӯ буд ки чун паррандаи дар ҳаво аз ҳамон сӯ меомад, аз тори сари ин мегузашт ва куҷое нопайдо мегашт. шодони шаҳидро ин саҳна даме ба ёд омад ки як нигаҳ дид ки чӣ гуна ҳангоми чархидани булдозер шада яклоя аз заминро жарф тарошид ва хоки наму сарди зардгунаро ки ба муҳити гирдупеш бегона метобид пайдо гардонид. он гуна ки қассоб пӯст аз тани гӯспанд канду равғанашро намоён кунад. ҳамзамон ба ин нори нардро низ дид ки бозпас канори ронанда нишаст ва булдозери зард аз роҳи омадааш пас рафт. аммо ин ҳама тарту мард дар дунёи дигар мегузашту ӯ аксашро дар оина медид, гӯё ки боз ҳам садое намешунид. ҳангоме ки булдозер то ба экскаватор омад ва раҳ дигар карда аз ӯ гузашт ва он низ кафлисашро алвонҷ додаву пас кашт, шодони шаҳидро ногаҳ садое ба гӯш омад ки мегуфт: меҳрафрӯз куҷо шуд? овози худаш буд. то боз шунидани қуфли гӯшҳо пайваста ҳамин ҳарфро ба забон оварду тунд меандешид, вале ногаҳ хотира фалаҷ мегашт. ақлу ҳуш кор намекард. эҳсосу андеша раҳ намерафт. касе ё чизе ба шиддат ёди меҳрафрӯзро аз сари ӯ ба дар мекард. инак садои канда-кандаи мотор ки аз зуд дур шудани мошинҳо мегуфт, ин садро шикаст. ва шодони шаҳид он гуна ки чизҳои атрофро медид, сурати фоҷиаи рафтаро низ дид. тарсу андӯҳу дард вуҷудашро печид, то гулӯяш омад, роҳи нафасашро баст. ҳангоми ба танаш задани тани меҳрафрӯз ба поин ба сӯи рудхона ғелида буд, ба як хез то ҷои ҳамин як дам пеш истодаи булдозер омад. осима атрофро нигоҳ кард. шада хоки зардро хирман карда буд. канораш кафи дасти нимабоз ба чашм мехӯрд. тарсу андӯҳу дард ки
зарфи танашро пур карда буд, зуд ба моеи сиёҳи он сӯдтар аз ранги сиёҳ бадал шуд. нахуст чоҳи гӯшҳоро пур карду бозпас садоҳоро аз миён бурд. сипас дар оинаи чашмҳо нишаст ва дунё ҳама торикистон гашт. гӯшҳояш дубора кай пас аз як рӯз ё пас аз як моҳ боз шудан, шодони шаҳид ёд надорад. аммо он рӯз ҳангоме ки нигоҳаш дубора ба кафи дасти нимабоз хурд, нахуст сар аз фармонаш тобидану беист ларзидани танро пай бурд. баъди як он чунинаш намуд ки канори хирмани хок як пора коғази зарди лахшуда афтода буд. даме ки бо тапу талош ба 10 ангушт хирмани хокро кофтаву тани беҷони меҳрафрӯзи оразро ҳам ёфт, ларзиши тан монанди он ки фавҷи мурчаи дар селоб афтода аз ҳар сӯ хазида ба шохаи хушк рӯи об мечаспад ва он ҷо анҷуман мекунад, нарм нарм шорида дар рагу пайи 2 даст нишаст ва дигар то рӯзи аз ин дунё ба дар шудани шодони шаҳид ки берун аз ин достон аст ӯро тарк накард. аммо он рӯз дар бағали зар, ҳангоме ки устухонҳои ордшудаи меҳрафрӯзро аз зери хок берун овард, донист дар ниҳоди одам нерӯе будааст пинҳон ки дар лаҳзаи дар кор кӯҳи андӯҳро мешикастааст ӯ руди дардро мебастааст, ҷону танро аз дасти эҳсосу андеша мераҳонидааст ӯ дар паноҳаш мегунҷонидааст. варна шодони шаҳид чӣ гуна метавонист пас аз дидани он саҳна ҳамон каланди наҳс сари шона аз кӯҳ ба деҳ ояд, аз дарвозаи дӯсташ дарояд, ба гулафшони бадбахт меҳрафрӯза булдозер зер кард гӯяд. аммо аз зури дард дилаш накафад, забонаш санг нашавад, хун дар рагу мурракҳои танаш ях накунад, ҷигараш об гаштаву аз даҳанаш нарезад. пиндорин ҳарф тири ба сӯи гулафшон партооб шуда буду вай аз он фирор мекард ки ба гунаи шигифтангез тез дар ҷояш нишаст. ангуштони дасти росташ ба рухсора омад, оҳиста ғунча гашт, аммо садое аз даҳонаш намебаромад. дар ҳоле ки сараш аранге такон мехӯрд, хун аз рӯяш гурехтаву онро ба пайкараи сард монанд кард. ларзиши ноаёни лабони парсинбаставу паридани бар давоми пилки чашмон аз шиддати шадиду ҷонгудози дарди ботин мегуфт. тарзи истии марду нишасти зан андаруни сукути заҳиму сангин ба гунае яъсангезу ҳузнолуду аламовар буд ва буву маззаи иштибоҳу гуноҳ мекарду дарак аз як фоҷияи бузург меовард ки дару девори ҳавлӣ низ ҳамин ҳавову фазоро мегирифт ва саранҷом хонаи дил пур аз тарс мегардид. якдам пас занро шонаҳо паридан гирифт. бинобар ин ба садои ҳиқ-ҳиқ расид. вай натавонист фаввораи аламу дарду андӯҳи дар дилаш бархостаро саришта кунад. оби ашк ба рухсораҳояш сарозер гашт ва ин ҳол пиндор аз бандаш раҳо кард ки аз ҷо хест, ба шодони шаҳид нигоҳ накарда аз дарвоза баромад. ба соҳили рудхона фуромад ва пеш аз он ки аз пул гузараду ба домани кӯҳ часпад, пиндор ин ҳамаро дар хоб медиду инак бедор шуда буд ки зери лаб гуфт кадом булдозер. ва ногаҳ рухдодҳои як моҳи пешу бозиҳои динаву имшаби шу ба гунаи равшан пеши чашмаш омад ки вай тарсид бало ин ҳама вақт дар мекӯбидаасту ӯ намефаҳмид. сомиёни азиз, шумо пораеро аз романи нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.